салом мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ. Дирӯз барои кулес рӯзи фаромӯшнашаванда буд. Шаби гузашта эл классико доир шуд. барса муқобили реал. Чӣ беҳтар аз иди футболӣ дар охири ҳафтаи курӣ мешавад? Биёед акнун ин навбат ба суханони бозингарон ва мураббиён менигарем ки баъди бозӣ чӣ реаксия доданд ва албатта ки пеш аз он лайкро ба хотири ғалабаи дастаи дӯстдошаатон фаромӯш накунед. Акнун бошад оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. барселона бо ҳисоби 2-1 ғалаба ба даст овард. Ҳар ду голи даста дар охири тайм зада шуд. Якумаш дар қисми аввал ва дуюмаш бошад дар қисми дуюм. Дастаи шоҳона албатта ки аз ин чиз хушҳол нест, чунки аз дастаи Реал голи задаи Асенсио бо сабаби офсайд бекор карда шуд. хави оиди ин чиз чунин гуфт: мо бозиро ба даст гирифта ҳолатҳои бештар ба бор овардем. Ман розиам. Даста ҳам дар ҳамла ва ҳам дар ҳимоят тамоми қувваашро ба бозӣ доданд. Ин ғалабаи муҳим барои мо аст. Ба фикрам бозиамон ба мухлисонам писанд буд. голи бекоршудаи Реал дуруст буд. Мо аз рақиб пешсаф будем. Он офсайди равшан буд, чизе ки исбот шудааст. Ман ҳайронам ки Анчелоти ин хел қабул дораду шубҳа дар он дорад. онҷо дофикра шудан хато аст. Ба ман вар писанд аст, чунки он футболро шаффоф мегардонад, махсусан дар ҳолатҳои офсайд. хайр, кӯ бинем оғои Анчелоти чӣ гуфтааст? мо бозии хуб ба роҳ мондем, бояд ғалаба мекардем. Саволҳо оиди голи бекоршуда зиёд аст. дар охири бозӣ ҳама вариантҳоро истифода бурдем, вале диққати худро аз даст додему гол хӯрдем. бозии зебо буд. То охир рақобат баробар барои ҳарду даста дида мешуд. ҳама чиз бо хурдтарин ҷузъиёт ҳал шуд. мо фикр мекардем ки фоида ба дасти мо мешавад. офсайди бекор кардаро бояд акнун қабул кунем. ман шубҳа дорам, шояд аз рӯи қоида бошад, вале мо ҳақ дорем ки шубҳа дошта бошем. ба фикри мо офсайд набуд, лекин 100% аниқ нест. ба Мадрид бо шубҳаҳо бармегардем. ростӣ мо бохтро сазовор набудем. дар чемпионати ҷаҳон офсайдҳо равшантар буданд, лекин дар ин ҷо шубҳа кардан мумкин. ба ҳар ҳол бозиро бо ғурур ҷамъбаст кардем. то охир барои қаҳрамонӣ талош мекунем. мо аз бохт ғамгинем, вале даста дар ҳар мусобиқа кӯшиш хоҳад кард. агар ин хел бозӣ дошта бошем, пас мо ба ҳадафи худ мерасем. дӯстон, ба фикри шумо офсайд буд ё не? фарқияти холҳо дар Ла Лига 12 имтиёзро дар бар дорад. то охир бошад 12 даври дигар боқӣ мондааст. ба назар чунин мерасад ки барои Барса дигар чизе монеа шуда наметавонад. Куртуа низ ҳамин фикрро дорад. бале, мо бояд рӯйрост иқрор шавем. шонси қаҳрамоншавӣ қариб ки надорем. албатта мо то охир талош мекунем, вале тафовут аллакай 4 бозӣ аст. чизи ғайриимкон нест, вале пешсаф шудан хело мушкил аст барои мо. мо бояд дар ҷоми Испания ғолиб шавем. бозии зебо нишон додем. ҳам Барса ва ҳам мо шонси худро доштем. ҳолатҳо зиёд набуданд, вале истифода кардан мумкин буд. мо натавонистем ки истифода барем. мутаассифона голи мо бекор шуд. баъдан рақиб гол зад. ғамгинем, вале набояд таслим шавем. дар пеш 2 моҳи муҳим барои мо аст. боварӣ дорам мо барои ҷоми Испания мубориза мебарем. ба ҷуз он боз Лигаи Чемпионҳо ҳам ҳаст. дӯстон, барои шумо ин рақобат чӣ хел гузашт? шумо аз натиҷа то куҷо розӣ ҳастед? ҳатман дар комментария қайд кунед ва мо бошад ба мавсими ҷаззоб тамошоро идома медиҳем. то боздид.